дуруд бинандаҳои азиз, ман Субҳонҷалилов ҳастам ва навбатдор дар шаҳр. гӯё дирӯ закак буд ки дар Душанбе маркази фурӯши смартфонҳои HONOR кушода шуд ва дар як муддати кӯтоҳ мардум ба ин смартфонҳо таваҷҷӯҳи бештар карданд ва имрӯз аллакай дар торори комьюнити баргузор мешавад муаррифии смартфони HONOR X8c. ҳамроҳи мо бошед ва бубинед ки ин муаррифӣ чӣ гуна мегузарад ва мардум дар бораи ин смартфон чӣ фикр доранд. HONOR X8c смартфони нави мардумӣ. ҳифзи нури чашм ва мутобиқ шудани ин смартфон ба рӯшноӣ аз афзалият ва бартариҳои он аст. яъне ин телефон рӯшноиро ҳамон гунае танзим мекунад ки ҳам чашмонатонро намезанад ва ҳам роҳат экранро дида метавонед. ин смартфон дорои реҷаи махсуси китоби электронӣ мебошад. HONOR X8c ба гармӣ, сардӣ ва об тобовар буда, ҳамчунин баъди тасодуфан афтидан аз даст низ осеб намебинад. Бартарияти HONOR дар чист? Аз барфу борону об наметарсад, аз баландӣ наметарсад, аз задухурд наметарсад. ҳама чизҳое ки навгонӣ дорем дар ҳамҷа ворид кардагем акаҷон. ҳозирашда ба нархи худаш акаҷон нархи беҳтарин техника ва нарх ҳозир рӯбарӯ акаҷон. ҳамаш баробар. Нарх худашда ҷавобгӯи ҳама тараф аст. Аз чӣ сабаб ман ин телефонро алиш кардам, иваз кардам? Бақувват аст, пурқувват аст, батареяш бисёр мебарад, мисол функсияҳои искусствени интеллект доранд. Аз сабаби бақувватиш то 2 метр ғалтадам намешканад, бақувват аст. Аз ҳамин сабаб бисёр ҳамин телефонро гирифтам. меҳмонони мафил ба даст гирифтани ин смартфон аввалтар аз ҳама дар мавриди имкониятҳои аксгирии он донистан мехостанд ва мо мушоҳида мекардем ки онҳо ин намунаро ба смартфонҳои доштаи худ муқоиса низ мекарданд. Удобный и красочный дисплей. Все в одном смартфоне. Камераи дорои 108 мегапиксел ва диафрагмаи калон имкон медиҳад аксҳои тозаву баландсифат ва ҳатто дар торикӣ хуб ба даст оварда шавад. зеҳни сунъӣ хеле оқилона ва шоиста татбиқ шудаасту истифода мегардад. смартфон метавонад шуморо бо як ишора ҳангоми табассуми шумо акс гирад. ҳангоме ки ба кадр ду каси дигар дар ду канори шумо пайдо мешаванд, ба таври худкор зум тағйир мехӯрад ва онҳо ҳам дар экран ҷой мешаванд. ҳамчунин тавассути зеҳни сунъӣ метавон аз акс дилхоҳ объектро гирифт. На тест-драйв мы брали HONOR X9, модель нам очень понравилась, и поэтому решили купить дочке такой телефон, баранчики. Она его часто роняет, а там есть антицарапина, антиудар, поэтому очень довольна своей покупкой. HONOR X8c батареяи дорои 5000 мегаампер дошта, барои кору фаъолият ва истифодаи бештар нерӯяш мерасад. он барои кафи даст хеле мувофиқ буда, баъди истифодаи дуру дароз ҳам мисли смартфонҳои дигар гарму монда намешавад. HONOR фарқкунанда бош.